платформаи репетитор мобиро дар телефонҳо ва компютерҳо истифода бурдан мумкин аст. барои телефонҳои Android барномаи репетитор моби дар Play Market дастрас аст. барои онро ба телефони худ насб намудан, Play Market-ро мекушоем ва дар поиск репетитор моби навишта ҷустуҷӯ мекунем. барномаро интихоб карда тугмачаи установитро пахш мекунем ва мунтазир мешавем. баъди тамом шудани установка тугмачаи откритро пахш намуда барномаро мекушоем. барои худро сабти ном намудан тугмачаи зарегистрироватсаро пахш мекунем. дар репетитор моби барои муаллимон ва талабаҳо функсияҳои гуногун пешбинӣ шудаанд. бинобар ин шумо агар талаба бошед ученикро интихоб кунед, агар муаллим бошед учителро. ҳозир мо барои мисол ученикро интихоб мекунем. инҷо рақами телефони худро менависем. он минбаъд ҳамчун логин барои ба барнома ворид шудан ба мо лозим мешавад. тугмачаи получит кодро пахш мекунем. бо SMS паём ба мо код меояд. онро ворид намуда тугмачаи подтвердит кодро пахш мекунем. инҷо шумо бояд барои худ парол ё ин ки рамз фикр карда нависед. минбаъд ин рамз барои ба барнома ворид шудан ба шумо лозим мешаванд. рамзро дар хотир гиред. рамзро дар қатори поёнӣ низ такроран менависем ва тугмачаи продолжитро пахш мекунем. инҷо дар бораи худ маълумоти умумиро ворид мекунем. ном, насаб, ҷинс, рӯзи таваллуд, шаҳр ё ноҳияи худро интихоб мекунем ва тугмачаи завершиди регистратсияро пахш мекунем. ҳамин тавр дар телефонҳои Android барномаи репетитор мобиро насб намуда дар он худро сабти ном мекунем. барои истифода бурдани репетитор моби дар iPhone мо аз браузер истифода мебарем. барои ин дар iPhone браузери Safariро мекушоем. дар поиск репетитор моби навишта ҷустуҷӯ мекунем. аз натиҷаҳо сомонаи репетитор мобиро интихоб намуда ба он ворид мешавем. сомонаи репетитор моби кушода шуд. мебинем ки он ба барномаи телефонӣ барои Android хеле монанд аст. дар инҷо барои профили нав сохтан тугмачаи зарегистрироватсаро пахш мекунем. ва ё ин ки барои ворид шудан ба профили худ тугмачаи входро пахш мекунем. дар қатори боло рақами телефони худ ва дар қатори поён рамз ё пароли худро ворид мекунем. тугмачаи входро пахш карда ба профиламон ворид мешавем. дар компютерҳо низ мо репетитор мобиро дар браузерҳо истифода мебарем. шумо метавонед аз браузерҳои Opera, Mozilla, Internet Explorer, Yandex браузер ё Google Chrome истифода баред. барои мисол мо ҳозир аз браузери Google Chrome истифода мебарем. дар поиск репетитор моби навишта ҷустуҷӯ мекунем. аз натиҷаҳо сомонаи репетитор мобиро интихоб намуда ба он ворид мешавем. чӣ хеле ки мебинем сомона ба барномаи телефонӣ хеле монанд аст. дар инҷо низ шумо бо пахш кардани тугмачаи зарегистрироватса метавонед ки худро сабти ном намоед. ё ин ки тугмачаи входро пахш намуда логину рамзи худро навишта ба профили худ ворид шавед.